Bog. 3 гектар бог. Мана ҳамин симчӯбо сар мешавад. Ана ин гелосҳош аллакай 10 сола шуданд. Ҳамаш мевадиҳанда шуданд. Охириш так ҳамун замини шудгордаку ҳамон граница ҳамунҷо дай. Мана ин дарахтҳое ки мебандад. Ин шафтолу мана пури шафтолуай танаш бастагӣ ки шафтолуи зур. Мана ин гелосҳо. Гелосҳоро имсол тақдири мавқати хунук зад. Мо банаша гандум корӣ дагем деҳқон. Ана гелосҳои калон то поён. Ана ин гелосҳо. Поён то поён рафтаги. Ане ки поёнашда ба сево ҳаст. Севои Самаринка, севои Золотой и севои Рауфи. Дарахтҳои калонашо бинед ҳамаша. Ҳамаш мебастаги гелос соли гузашта то гӯшошо баста буданд ин гелосҳо. Имсол тақдири муваққатӣ хунук зад. Ҳама дар ғарқи гул буд ки хунук зад. Ҳама мева бастагӣ буд. Ҳама меваҳо сиёҳ шуда рехтанд. Мана ин ҳоли дорад бо танашта дорад. Мана якта нимта танашта мондааст аз хунуки халос шуда. Болошта гелос будааст. боғи гелос 3 гектар. 3 гектар. Ин тарафашо то он тараф меравад як 6 метри дига. Хай дига чӣ гӯям? Ман хел дарахтои калон ҳамаш. Ягон меваи гелосшо нишон тиям ман наздик ман. Ин инҷо ҳаст. Болода. Ана меваи гелос калон меваҳо. Ин гелос супер. Барвақт пас. Мана хунук ки задааст. Дам болош якта нимта мондааст. Дигаро ҳамаша хунук задааст. Мана ин гандуми бобои деҳқони мо. Боғбони мо гандумош. Мана ин тарафта олу ҳаст. Себу олу. Мана ин себи Золотой. Себа хунук назадааст. Себ бастагӣ пуртанаш. Себи Самаринка. Мана ин тарафи боғ себу олуай. Наваяш олуай. Олуа хунук зад. Ана ин себ. Ана ин нок. Ана ин ряди себо. Ана ряд ҳамаш себ меравад то ҳам граница.